ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tg. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад, маърамат сурат ва маълумотша дар номерои имо васаи мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст бадор Toyota Camry-ҳои арзон аст. дута Toyota Camry бо нархҳои арзон ва ҳастаи ВАЗ 2106, Opel Hatchback, Mercedes простой ва объёмни ва электросамокат ва мошинои советская мастае ки бо нархҳои арзон. Daewoo Matiz ҳам аст бадром. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда мошинои шумо гуфтагира ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 150 сомонӣ. навора сар мекунем, маърамат рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст бадром Mercedes-Benz C-класс бадром ки светои серебристи объёмни соли 2006 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 2 литр, коробкаш автомат, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд умуман задагӣ пуштагӣ надорад, сарапина надорад, электропакет, кондитсионер, чихол, салон тоза, 4 баллони 80%, 4 диска, радной краска. мошин мегӯяд тоза, хела дасти ягудам нагаштагасай, 100% фақат мегири газ метӣ. маълумотҳои пурраашро мегӯяд тариқи телефон метӣ. мошин мегӯяд бе ягон камбудӣ, бе тариф. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе ва фурӯхтан мешавад бо нархи 70 бадром бо кам кардан одамони харидор да муомила арзон мешавад. дута рақам аст ки ҳар рақамошо кор мекунад. рақамҳои Россия аст, рақамҳои инашам Россия аст ки ҳар душон кор мекунад ва дуюмилашда имо пайваст доранд. одамоне ки наличка мехаранд мега арзонтар мешавад. ҳама ҷои мошин мега 100%. дар ноҳияи воседа айни ҳол қарор дорад. нақша чӣ хеле гуфтам 70 000 сомонӣ бадром муомилаи хуба мешавад. маърамат бухай занг занед, дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашо гирен. дӯстони азиз, шумо дар магар амхали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маърамат сурат, маълумот, адрес, рақамотона ҳамаша дар WhatsApp нависта рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. навори моро то охираш тамошо кунед ва лайкотон назанед. силкаша дар WhatsApp имотон падисакта раҳмат барои дастгиритон. дев мошини фурӯшии навбатӣ аст бадром Opel Astra F аст ки дар кузофи Hatchback, светои кабуд, сайстани беҳтарин. соли 2006 1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш простой 6 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин задни камера дорад, монитор, самбуфер, люк, хоб 4 баллонаи пачка мегӯяд соҳибшо, хаддавои кадагӣ, мотораш мегӯяд беҳтарин, бе ягон камбудӣ, мотор мегӯяд звер, қай салонша бениҳоят тоза, дута электропакет, хоб ҳамаш 100% мегӯяд соҳибшон, ягон ҷош камбудӣ надорад. мошина фақат мегири газ метӣ. монитор, панитор, самбуфер, DVD опшн, электропакет ҳама чӣ дорад. баллон мегӯяд пачка ва люкам дорад. мошин мегӯяд задагӣ пуштагӣ надорад, тозакай ранги сайстани вагони. дастрошта мегӯяд фурӯхтан мешавад бо нархи 34 000 сомонӣ бадром боз арзонтара мешавад. ин мошин бошад дар шаҳри бохтар Қорғонтепада қарор дорад. одамоне ки наличи мегирад мега бо арзонтара мешавад. ина дута рақамошона ҳар ду рақамошо кор мекунад. рақамҳо вавилон аст кор мекунад ва рақамҳои билаашон ҳар ду рақамошо кор мекунад. аз ин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша метавонед гирен. тоқа одамони харидори наличида арзон мешавад. бисёри баъд гап намезанем. маърамат дӯстони азиз, дигар маълумотша гирем ва навори моро дар WhatsApp имотон падилсаш кунед. сеюм эълони имрӯзаи мо аст дӯстони азиз электросамокат аст ки дар территорияи Москвада қарор дорад. ҳамина мегӯяд нао гирифта буде, мегӯяд як сезон истода бурда, мегӯяд дигар тамом, не ки зарядникашон мегӯяд вайрон шуда, дигар ҳама ҷо 100% як зарядник мегирен. айхе худашон мегӯяд напан нава электросамокат бардорон ки ба кадоми шумо дар кор бошад. дар территорияи Москва, город Зеленград қарор дорад, не ки город Зеленград гуфтага соҳибшон. нархша 5000 рубл мегӯяд, бо арзонам мешавад. 5000 рубл бадром арзонак, бо ҳамира мегӯяд ягон сумга минус мекунем. фақат як сезон мегӯяд истода бурдаги аст. напа навай мегӯяд, як бародари тоҷики худамон аст. ина рақамоне аст тоҷикистоншон ки мисол кор мекунанд ва рақамҳои Россияшонам ҳардаш кор мекунанд. кадоме ки мегира бо ягон сум арзон мекунем. электросамокат ба кадоми шумо ки лозим бошад бо арзона мешавад. бештар маълумотҳои пурра ва аниқташа аз ҳамин рақамҳои поёнбода ҳардаш гирен. маърамат.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саёбадрон ҳастад Toyota Camry аз Саёбадрон ки Дубай ка соли бароишаш 2010 солае ки сӯзиш фурӯш мега тоқа бензини холӣ объём ато 2.4 литр коробка автомат сайзтари мошин мега беҳтарин моторуш мега соза хадавои кадаги электропакет кондитсионер 4 диска 4 таблонаи 75% бардони азиз салоншам тоза ҳама ҷош мегад кор мекунад соҳибаш мегад худо мегад кам ҳай кадаги неки мошинча мегад сатифа ҷои қарзда мегад гирифтам ба ҳамин хотир мега арзон мефурӯшам яъне ки ҷои қарзда мошина гирифтем ҳама ҷоша мегад рафта проверка карда мегад дар усто соза мегад дастрошша мегад фурӯхта мешад бо нархи 75,000 сомони бадрон неки нархи ахироша мегад арзон намешавад дигар нархи ахирош 75 тай як-ду ҷош мегад краскош хай камтар безиш дега аст мисол хоҳем краска нахоҳем ҳамин хел ҳай карда мегарден амира пешакӣ мегад шуби шумода гуфтае як-ду ҷош камтарак ҳам мелечовка краскаш безиш дигар хели дару мотор ҳама ҷош 100% нархи ахирош мегад 75 тай дигар арзон намешавад мошини дубайст ки 2010 сол дигар ҳама ҷош 100% айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри хуҷанди бостонӣ ба кадом дӯстони бардони ки ҳамин мошинча ки дар кор бошад неки илтимос карда ки нархи ахироша арзон намешавад марҳамат хай бо маълумоти бештарша аз соҳибашон гирен панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саёбадрон мошинои советский ҳастанд ки маладёжни чихеле ки шумо дар комментария хоҳиш мекардем ваз 21012 ҳастанд ки соли бароишаш 2003 солае ки сӯзиш фурӯш мегад тоқа бензини холӣ объём мотораш 1.6 литр коробкаш механика сайзтари мошин мегад ҳолати корида назури зурна безебне ки ҳолати средни нахаду раднои краска серебристи 4 таблонаи 55% яъне ки 50% бадрон ва 4 диска салон шамсуд аст опши мегад мошин нахаду аст неки хай ҳуҷҷат ихе чороша мекунен маълумотои пурра ва аниқша гуфтагӣ нест фақат гуфтагӣ мошин ҳолати корида дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи арзон 7000 сомони бадрон ки камбудиша нагуфта барои кадомитон ки мехарем бо як бор дига аниқ кунен нархш бениҳоят арзон аст ки ин мошин дар территорияи шаҳри ҳисорда қарор дорад 7000 сомонӣ хай такрор намекунем на рақамошро биленем марҳамат занг занен дӯстони азиз барои реклама мо ҳастае ки мисол агар шумо дар манхели мошинои фурӯшӣ бошад хона замин квартира мо реклама мекунем марҳамат сурат маълумот адрес ҳамаша рӯй кунем мо дар хизматем лайкора занем ва силка навора дар ватсаи мо подписаш кунем шашум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саёбадрон Daewoo Matiz ҳастанд ки светои сафед чихеле ки шумо дар комментария хоҳиш карда будем соли бароишаш 2000 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад объём моторуш мегад 1 литр мегад бениҳоят мегад каммасраф экономни ва коробкаш механика сайзтари мошин мегад нахадвай 4 табалон мегад ҳолати корида хоб 4 дискаи худаш салоншам тоза электропакет раднои краска сафед нашуд ҳуҷҷат ва хадаво ин чизо ягон чи гуфтагӣ нест кадоме ки мехарад бештар маълумотша мегирад мошин баъдон ҳам алишӣ мешава ҳам фурӯхта ҳозир ҳамаша фаҳмода метиҳем айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт ва нархша гуфтесиян 17500 сомонӣ боз мега савдо ҳам мешавад омада дар назди капот мега бинед ва савдо мекунем ё ки ба ягон опелои хечибек ё караван мегад алиша мешавад дигарша маслиҳат мекунем опел хечбек ва караван дигар хеле мошино кати не хоб рақамошро мегафон аз сай кор мекунад марҳамат дӯстони азиз ва ҳам сумакӣ фурӯхта мешавад ҳам алишӣ марҳамат дӯстони азиз бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен дар комментария мо нависем ки ба шумо чӣ хел мошинро дар кор аст агар ки мо ёфтем мошини гуфтагии шуморо видео карда пешкаштон мекунем албатта нависем дар комментария ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саёбадрон бояд тайга аст Toyota Camry ҳастанд ки светои сафед неки нагуфтиянд ки дубайская американка мисол япония як ҷой нагуфтиянд бардони азиз уззузёд идаша худатон мегирем соли бароишаш 2011 солае ки тоқа бензини холия сӯдои шӯриш объёмош хоб 2.4 литр коробкаш автомата сайзтари мошин мегад беҳтарин мошин 4 балони нав яъне ки 90% 4 диска электропакет кондитсионер салон тоза монитор раднои краска хадавой фақат нашуд ҳуҷҷатош ягон чи гуфтагӣ нест хай маълумотои пурраша бо мегирен беҳаваям шумо занг зада бо қадшон савдо мекунед ки ҳамонҷа ба мепурсед ки мошин чӣ камбудӣ дорад хоб айни ҳол мошин ҳаста дар территорияи душанбе қарор дорад ба дорад пойтахта ва фурӯхта мешавад бо нархи 95000 сомонӣ ки 2011 соле ки ихи нархода
редки меғалтанд. 2011 сол баъдо 95 хел нархуда, яъне саҳастаинои хуб ёфтан, яъне қинае. барои ҳамин бо як бор фикр карда ба занг занед. ина рақамошон ҳастаи 918 кор мекунад ва мошина 4095 дар тирратураи Душанбе. бо занг занед қачон суҳбат кунем, бо мисол пирсенша, не ки одамони харидор мегӯяд занг занад. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст. боҳадро мошинаи советские аста ки молодёжини чихелке шумо дар комментария хоҳиш мекунед ки ваз 2106 монад. ина баъдеш мусони азиз ваз 2106 ки соли барои 6 1989 сол аст, 1989. хоб судишвораш мегӯяд тоқа бензини холӣ, объем мотораш простой 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд солшам агар кӯнаки бошад, не ки находвай айҷош заводид мешавад, меравад, мебиёяд. мошин 4 баллонаи средни, яъне ки дар ҳолати корӣ ва 4 диска, салоншам тоза, раднои классикаи мошин бадрон хеле ки дасти як одамда гаштагастай бо бештар маълумотша мегиред. танаштани кам-кам мисол бенечовка кор дорад, баъзе ҷош яъне сарапина дорад, не ки уже яъне краскаш кардаги ҳастанд, хай серано замини кам-кам танашда кор дорад. айни ҳол қарор дод дар шаҳри бохтар Қурғонтепа ва фурӯхта мебошад бо нархи 6000 сомонӣ бадрон ки бо арзон кардаша нагуфта, не ки таърихи телефон мегӯяд, бештар маълумотша ба шумо мефаҳмонанд. то қассуми холӣ гуфтаги ҳаст, алиш палиш намешавад, нархша чӣ хеле гуфтум 6000 сомонӣ бадрон муомила ва савдоша таърихи телефон мефаҳмонданд. ина рақамошон билайн аста кор мекунад ва мошин дар тирратураи шаҳри бохтар марамат занг занед. дӯстони азиз, агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, мо албатта фурӯш да мегузорем, эълон да мегузорем. марамат, сурат, маълумот, адрес ҳамаша дар ватсап имои моро кунед, мо фурӯш да мегузорем. лайкотон назанед ва серкаи навори моро дар ватсап имотон падисаш кунед. дар имзо навор ҳамқа мошини фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбони шумо.